Жаном Арамад дӯстдорони Toyota Camry 2 гибрид. Комплектацияш XL. Гибридҳои ҳам комплектация доранд. XL кати эли мешаванд, XL-яшон фул мешаванд. Хулас ин мошинчаи мо соли 2010 мотор 2.4 мешаванд, ки моторошон гибрид ифтем. Лабовои антиблик, дусе мо танировка дорад, ҳуҷҷатош 1-2 рӯзи дигар мондагӣ даст. 115,000 сом срочни охирин нарх без савдо. Харидоро марҳамат, мошин синятӣ аст. Дискачои байрахшагӣ, баллонош дар ҳолати хуб, худуфош тоза, не. Без ключевой доступ, вақти бошам нигоҳ кунед бародаро. Худуфош тоза аст. Бамперои пеш, фарош, стопои ақиб ҳамаш родной аз худаш шудаст. Нигоҳ кунед, гибридҳои намехел меша, алиш кардагӣ нестанд. Ҳолати салон, кожни салон, мебелни салон, без ключевой доступ, задагӣ надорад гуфта истодам. Ҳолати салончои сидени лифт ҳар ду тараф. Рекода мезем бибинед, тоза 2010 моҳи 01. Лаку пробегаша мебинем. 148,000 мил пробег доштааст. Кожни рул, мультирул ду тараф, обогрев сидени, старт-стоп, акустика ҷибел, двухзони климат, передачош, салончош хушбах аст. Автозатимнени, компост ҳама чӣ дорад. Марҳамат бародарои ман, 115,000 срочни охири нарх. Арзанда аст ё не бародарои ман, марҳамат. Мошина аз Хурғонтепа овардани бародарои мо то бега ҳамин шаҳр ва мешавад бародаро, баъд Хурғонтепа мера. Барои ман успет кунед то ҳамин бега занг занем, биёин аз наздик тамошо кунед. Варианти беҳтарин аст. Лайка фаромӯш накунед, фикротона нависед. این خیلی موشین به دل تیاد بودوخچو این رنگ بین باور کن بازار بیام را اینترنت بیام درو این خیلی رنگی دلانگیتی یافتن میتونه من تو با قامت رنگی موشین مکری اسفالت سالی موشین 2011 موتوری موشین 2 لیتر دیزل حالت بهترین خداوچوش موشنی کامکا کریلوی پیش به یک وجب کوراشای تمام техас мотор ойни сиё утилизатсияи мошин солона 4 электропакети треза 2 пеш анавай сидинош обогрев дорад пробеги мошин 250 та 2 сидини пеш лифт калидчожа бе тамом аҷоиб нархи мошина 145,000 сомон гуфтосиям мошин савдо мешавад шаҳри Старовшанбе.